Mat мошинчаи навбатӣ Daewoo на Lacetti солиш чанде ака? 2008 солай ана солиш и солиш навай бардара ҷон марамада макаса тамошо мекунем ҳуҷҷатҳои солнаш чанд ака? Ду моҳи дига ҳуҷҷати солна дора марамада макаса тамошо мекунем дискачҳои хушрӯ ба онош 160% марамат ҳолати танаш краска талаб нест. Марамат як ҳолати салонша мебинем. Обшивка кожни салона и варианти полицейский бардорои ҷон ана электропакет кожни салона боло чихолаи тури кашдаги потолокшан тоза бад нест. Марамат 4 дар электропакет блокировка дар коробка боша автомат кондитсионер бо чи дора гази евро 4 дошта як капоч ҳам мекушо ака консаниш кор мекуна ака консаниш хинук мета ака марамат як ҳолати моторша мебинем. Марамат мотор 1.616 марамат ҳолати фартукуш чашкош варид нест. Мотор расход надора ака хай чирақпрақ овоз лишни нест. Наш боша бардара ҷон 39000 сомон боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака 988 08 9040 марҳама рақамот зер навда ҳатман зан дар тамос бирем. Марамат бародара ҷон сечкачаи навбати роси беҳад дар ми канали мо балечкои сечка бениҳоят зиёдан анаи кам дар қимат ҳам боша беҳимматай бардара ҷоно. Танировка ҳуҷҷатош боша 8 моҳ ҳуҷҷат 8 моҳ танировка марамат солош 2000 сол марамат дискачои 211 кузов задагӣ балнош 180% марамат як ҳолатча тамошо мекунем. марамат ҳолати қафош ана стопи қафоша десен камтарак ҷои дар расондаган иқак шикастагия бардорои ҷон марамат ҳолати тарафош як салонша тамошо мекунем. Мошин кожни салон мебе салон электропакет ана обшивкамаш кожа скамейкошам кожа потолок аликантара марамат ҳолати пешаш ана обшивкои пешам кожни салон да марамат инҷаш камтарак бардора ҷон ай духта чи доштага мумкин ҳамира духта шава марамат коробка боша автомат ана асер обогрев сидени кондитсионер блокировка дар коробка автомат гуфтем 4 дарш электропакет регулировка боковой автопилот дошта ака моторша мекуша бинем ака марамат як ҳолати моторша мебинем ана баъд датчик дворник ана дворник дошта ба инҷо фарош дворник дорда бардоро нестай ҳамеша хайда часпонем бузург мотор 2.8 6 цилиндрай бардоро марамат ҳолати фартукуш ҳолати пеш бад нест ака мошин задагӣ бридагӣ варид надора ака вообще надора ака нарш боша бардара ҷон 83000 сомон боз муомила дора рақамот ҳам мегӯй ака киҷо шида ака рақамот ҳам мегӯй 93 655 2101 марҳамат рақамот зер навда ҳатман зан занен дар тамос бирем. бародарои ҷон роси сидан FK бениҳоят хоҳиш мекарданд ина якта пеш бузург дар таги навис ба навор гирифтесен бародарои ҷон дискачои рамашка ҳуҷҷатҳои солнаш бучидагия бародарои ҷон ана 10 моҳиро уна танировка дора бакавои гранд дора дискои рамашка мошинчара меҳнати хушрӯ кардага свет пеш бузург бриз шампанай марамади амакаса тамошо мекунем. ака мега полни мошина губкават шумализатсия кардагиам мошин ягон камди кор надора марамат ҳолати балнош 4 балнош яхела 80% марамат ҳолаташ як багажа мекушем чашкоша бинем марамат ҳолати ана багаж атсекош хулас задаги сахт надошта бардаро ака чашкоша бкане мумкина ака я мекани худат ака мақсад ака айраҳи дур меён ҷавоб мегӯмена заводскои худша ака мега ана ачтама ҷавоб мегӯм хулас маҳкамаи ҳуй кадаш намешава ака мега 100% ба дилпурӣ ҷавоб мақсад бикна ҷавоб мегӯм ина суханора шинавидесен ки бардоро ака мега мошина мақсад дар любой ҷош ҷавоб мегӯ мошин ба ҷавоб буда марамат як салонша тамошо мекунем бардаро ҷон ана салон або чикардага мошин ана салон латазан болош чиқоло шур кардаги потолокшон бад нест ака мега қариб хидмда 70000 сомон галдага хай расходшан диша марамат дарои хафу дарои пеш шуда дарои пеш электропакет дидай
ана чизошам подсветка кадаган арзиши ба фикр мак 350 сом да метавонам ҳамхали мекунам бардоро як фрока дاره шабинем 1200 сом марамад як ҳолати салоншам бибинем марамад ҳолати дронаш ана хулас мошинчара хай меҳнат кадага кондитсионерш кор мекуна ҳама ях мегака мошин полни губкава шудага капочак шока кабахшиш як капочак шока ҳолати пеша бинем марамад ҳолати моторш бардоро мошин пеш бридаги задаги сахт надора ака надора вообще задаги нест ҷавоб мекунам марамад ҳолати чашкои пеш мотор коробка хадавои расход надора мошина без дора ака мега ба любой усто падёмник тайёра ба дилпурӣ биёен мега ай пеш савдо кунам нақш боша 55 000 сомон боз муомила дора варианти алиш нест пули нақда ака мега срочна ана россия рафтанӣ мега ба ҳамин хотир фурӯхтестам хулас ака рақамот ҳам мегӯй ака чанда 900 22 41 18 марҳамат рақамот зер навода ҳатман занг зане дар тамос буред марҳамат бародарои ҷон мошинчаи навбатӣ рости комментария бениҳоят хоҳиш мекунам бародаро ваз 21 10 ягон намуд советскиё приора 014 шава марҳамат якта 010 соз шавифтани байни ҳами советскиё бисёрш бовар ки бефарай бадан у қах гуфт хали ба кирои наворгира нестан на як чави биркадай марҳамат дискачои торси размери 15 яка дискои размери 15 фарои лупадор ана то галагеношам хали ранги роботан ксенон юан фарош хулас ба кавиёи приора мошинчара хай яка меҳнат кадаги мошина рушка краскаш кор надора ҳуҷҷатҳои солнаш бучидаги яка губкава шумализатсия кадаги яка ака мега губкава шумализатсия ҳамаша кадаги марҳамат ҳолати тарафш танаш не ки бениҳоят хушур як тонировка намерасад 4 диска балонш ягла яхела диска балонош як 80% бардарҷо марҳамат фарои қафош пистолет марҳамат ҳолати тарафш як салонша тамошо мекунем и даршуи намешава ка и фин доштаем код қатӣ буда обшивкои богданский буда ака обшивкои 2007 богданские бардоро ака мегам ранав кадаги марҳамат скамейко кожни салон кадаги калонкои хушру потолокшам бад нест мошини дар пушуш нормалӣ марҳамат ҳолати пеш обшивкои пеш кандаги салон шурак буда эвак полико эвакорик салон тоза хеле кандаги даридаги хеле кашол гуфти гапон нест бародарҷоно марҳамат газ бензин дай хулас ака капочави мекунӣ ба каучои приора дошта бародарҷоно марҳамат як ҳолати моторша мебинем ака мотор коробка хадавои шихелай ягон чи айб надорам масла ака мега уман намехӯра марҳамат ҳолати чашкош акайра бисёр балкош умед дара балкош даридаги надора марҳамат фукшам нозадаи хушру мотор 1.5 инжектор мотор ака мега масла намехӯра мошин камбудӣ надора мега клиенто биён айпеш чақчақ мекунем нақш боша 23 000 сомон боз муомила дора солш чанд буд ака 2005 солай бардора рақамот ҳам мегӯй ака 93 150 1836 марҳама рақамот зер навода ҳатман занг занед дар тамос буред бародарои ҷон мошинчаи навбатии рости бениҳоят ҳами астраҷи каравана харидорошам зиёд шуда талабгорошам зиёд шуда марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем солш боша 1999 солай бародарои ҷон марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем мошинчара сикачаша десен чихи хушрувак бардостаги тайёраи бародарҷоно марҳамат ҳолати балонош диска калпака 4 балонош навнави хушуран ягла яхела марҳамат ҳолати тарафиш ҷош камтарак ана бародарҷоно тангаю багаша дидан дар кор марҳамат ҳолати ана ҷош ҳама заводскои хича ҷош кафидагӣ нест бародарҷоно ҳолати багашам бад нест ана то шторкошам ай чизош дай турошам дай бародарҷоно марҳамат ҳолати тарафаш як аркоша тамошо мекунем аркошам пусидагӣ бад нест марҳамат як салонша тамошо мекунем дар рӯи қафо электропакет химиска кадаги тоза мошин полни клёнка печ кадаги меги мошина навай завод бировардаги марҳамат потолокошам тоза бародарҷоно як ҳолати салонша пешоша мебинем 4 дарш электропакет регировка боковой ана коробка механик кондитсионер комплектатсияш зур шуда бародарҷоно хуласо як ҳолати моторша мебинем ака капочам мекшой марҳамат оз як ҳолати пеша мебинем
марҳамат ҳолати фартукуш бардорҷоно мошин задагии сахт надорад ланҷироно ҳамаш ҷош дай чашкҳошам варид нест мотор 1.6 простой газ бензин хулас ака мотор карока хадаҳои расход дора ё надора ака бардорҷон ана кадоме астраҷифа бошад то лабавоёш заводскои хича камтар айпеш ме кабучат нишон додестай задагӣ бридагӣ вариди хеле надора ака ама садфе савол ҷавоб хати ака мега ягон камди ягон расход надора нарш боша 55 000 сомон мега боз муомила дора солаш боша 1999 солай бардоро рақамот ҳам мегӯй ака дтанол 188 0644 марҳамат рақамот зери навода ҳатман занг занед дар тамос биред ман мошинчаи навбатӣ К5 бардоро ана мошин полни комплектатсия фулай 6 моҳ тонировка дора 6 моҳ ҳуҷҷат солаш боша 2012 светш боша трехкомпания 4 диска балон нав мошин вагония мега ака марҳамат ҳолатиш марҳамат ҳолати тарафаш бампери қафо датчик партроник дора як груштела баъзеём ду груштела меша як груштела шай марҳамат як салон ша тамошо мекунем дар рӯи қафо мебел салон кожни салон ана обогрев сидени электропакет кожни салона салонш кушода хушрӯ панорама дора бардароҷон 4 дарш электропакетай блокировка да регировка бакои қатшавак дошта бардаро фул комплектация до тарафа мултирул ана датчик эко ҳама чизош ҳаста коробка автомат де плюс обогрев сидени охлаждитель сидени дошта мониторои заводскои шай бардарҷон то рулош мақсад обогрев рул дора бардаро скамейкои пешам лифт ака капо чамек ша ака марҳамат як ҳолати мотор ша мебинем бардарои ҷон ака капо чакшо ака марҳамат як ҳолати мотор ша мебинем марҳамат ҳолати моторш бардароҷон мои карекоам бардароҷон беҳад тозаам ба кадом хотири тозае ки хулас нав дуромадагиан кам гаштагиан ба ҳамин хотири тозае задагию қана доранд нарш боша 115 000 сомон боз муомила мешавад ака рақамота мегӯй 909 4 та 3 90 марҳамат рақамот зери навода ҳатман занг занед дар тамос биред бародароҷон кемри 3 панҷкадагӣ ана гуфти гапо корпуси 3 дар 5 бародароҷон марҳамат тамошо мекунем нархи дастраса ҳуҷҷатҳои солонаш бучидагия бародарҷоно ана тонировкаш боша то моҳи январа тонировкаш ака марҳамат ҳолаташ ҳолатаи балонаш ягон 70% бародароҷон марҳамат беринаш ман кор надора ҳам тоза кемри 5 ягон ҷӯш маълум нест ки мақсад кемри 3 ай салонаш мефаҳмам бародарҷоно марҳамат дар рӯи қафо ана электропакет салон кожни салон ай боло чихолои вайни кашдаги потолокшам бад нест марҳамат 4 дар электропакет блокировка дар регировка бакои ду тарафа ана ду тарафа мултирул коробка боша автомат монитори заводскои ду тарафа лифтай бардарҷон шумализатсия кадагия мошин полин як капо чакшо ака хоҷи як капо чакшо мошин ака мега полин шумализатсия губковат шидагия лабаҳоиш боша антиблик ранги антибликай бардароҷон марҳамат ози ҳолати мотор шамидем нархи дастраса кадоме успед куна ошаки ҷону шава марҳамат ҳолати мотораш абё мотор дунимай бардароҷон марҳамат ҳолаташ хайбо рақамоша мемонам зери наворда занг мезанед ай худаш гуфти гапо советица мекунем на баъд меён ай пеш муомила мекунем мегирен мерен наш боша 135 000 сомон боз муомила мешава солаш чанд буд ака 2012 сола 135 000 сомон боз муомила дора рақамот ҳам мегӯй ака 930 01 11-15 марҳамат рақамот зери навода ҳатман занг занед дар тамос бирем мошин камтар ҷои безеб дона болои хокида мондагиай зеби болои у нависоай